Айни ҳол боеци Ҷумҳурии Тоҷикистон Мустафо Ашурзода, айни ҳол топовый боеци тоҷик Мустафо рафтестай. Дӯстони азиз, беҳтарин боеци номери як ай ҷавонон. Хуб, нигоҳ кунед, бародаро, танҳо ин боецро бо дастгирии якдигари мо ба боло, ба авҷи боло мебардорем. Дӯстони азиз, рӯзҳои наздик якчанд бой мешавад. Бояд мо ифтихор кунем, якдигарро дастгирӣ кунем. Ин бойри Ашурзодаро марҳамат, бо диққат якҷоя тамошо мекунем. Мустафо Ашурзода, рафтем. Екінші раунд. Алғашқы раундтың Хай-кик. Салимжан Абылайхан пришелся удар. Керісінше ашық бүйтіп жүріп алуға мүмкін. Поэтому и опасается, мне кажется. Осторожничает, по крайней мере. Мында қараңыздар. Тағы да, Очередная тағы да. попытка, пускает в ноги. Доминирующих, контролирующих позиций. Пройти ноги. Он готов держать свой оппонента. Почему-то их не выполняет. Гардтан әрі аса алмады, енді қалай төтеп беруден басқа амалы жоқ. Жасап жатқан жоқ. Ашурзода тұрғызғанда жөн болатын шығар. Давайте минимальную активность. Деп ұпай түгендемесе, енді білмеймін. Абылайхан Сәлімжанның да қарсылық кетуі мүмкін. Ашурзода, есепке аласың. Иә, раунд. Ал кеттік. Үшінші. Бұндайға дайын. Қолмен жақсы. Талпынған сияқты бұл жерде, бірақ Ашурзоданың көп шаруа тындыра. Ну, также машина, я не знаю, сколько правильно, уже когда ты уставший, Өлменнің қамын емес, өз қамын ойлайды. Да? Тағы бір бәр. Это стоит в приоритете. А, Екінші раундтың тура қайталану. Вряд ли удастся. Три. Бой закончен. И одержал Турк Мустафа